салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали оилавии мо. Умедворам хонободу тансиҳат ҳастед. Чӣ хеле ки мебинед, имрӯза влоги мо аз ана ҳамин Sunlight сар мешавад. Рости гап, ин давоми видеои он рӯза аст. Видео ки хеле дароз мешуд, ман хостам ин камтари дигарашро дар рӯзи дигар ё ки влоги дигар монам. Мо дар ин ҷо ба магазин Sunlight даромадем ва ана михел чӣ хеле ки мебинед, тиллоҳош на он қадар қимат аст ва 20%, 30% ё ин ки 10% скидка шудааст. Дар оне ки 80% менависанд, 80% несту до 80% нависагӣ, яъне ки мана чӣ хеле ки мебинед, до 80%, яъне ки то 80% скидка карда мешавад. Лекин ман дар ин ҷо рости гап ягон 80% скидкаро надидам. Чӣ хеле ки гуфтам, то 40% скидка ҳаст. 10, 20, 30, 40 ҳамин хел. Лекин рости гап, продавцаҳош беҳад духтаракҳои нағз, хушмуомила, мефаҳмидагӣ, аҷоиб нағз мефаҳмонанд. Хулас, тиллоҳо аз рӯи сохташон нархашон фарқ мекунад. Ин ҷо бошад магазин Sunlight несту берун аз магазин Sunlight дар даруни ҳамон Сибирский молл ана михел як точкаи тиллофурӯшӣ аст. Номаш Азурит буд, ҳамин хел ба фикрам ном дошт. Нисбати Sunlight тиллоҳояш рости гап қимматтар аст, камтар. Ва мебинед чӣ хеле ки мебинед, нуқра ҳам дорад, тилло ҳам дорад, ҳар хел намуд. Дар ин ҷо низ скидка мекунанд 20%, 30%, 40% ва нархи грамми тилло бошад 5000 рубл аст. Боз аз рӯи сохташ албатта нархҳояшро қимату арзон мондагианд. бинед сангҳои ҳархела, комплектҳои ҳархела аст. Дар ин ҷо бошад, бинед чӣ хел макети зебо, пури барф. Ин ҷо ба фикрам шаҳри Новосибирский сербарф аст. Ҳама вақт дар ин ҷо барф бисёрӣ ва ҳоло бошад дар ин рӯзҳо низ ҳаво хунук аст. Мо бо плащ, бо куртка мебароем, ҳоло он ки тобистон аст. Дар ин ҷо бошад, падарам оши 1 ба 1 алоби заказ кардан. Ҳозир бошад, ба лайли бардошта истодем ва дар сари дастархон нишаста суҳбаткунон мехӯрем. ба мо иштиҳои том ва ба он касоне ки хӯрда истоданд, ба онҳо низ иштиҳои том. Дар ин ҷо бошад, бо хоҳиши як хоҳарамон коржик мепазем. 1 стакан шакар ва ним стакан ширро бо ҳам омехта карда дар рӯи оташдон мегузорем то об шудани шакар. Стакани мо 200 мл аст. Баъд 200 грамм
маргарин ё ин ки сливочное маслоро андохта намихел об мекунем ва мемонем камтаракак хунуктар шудан гирад. маҳсулотамон ки хунук шуд, як дона тухм ҳамроҳ мекунем ба маҳсулот, инчунин 10 грамм разрихли тел, ванилин ва камтаракак намакро омехта мекунем ва албатта ки орд ҳамроҳ карда хамири на он қадар сахт тайёр мекунем. чихеле ки мебинед хамирамонро ба ду звола тақсим карда бо қолаб ба мисли коржик буридам ва дар рӯяш зардии тухмро, як дона зардии тухмро мемолам ва дар тафтон ба дараҷаи 160 градус 30 дақиқа мегузорем то сурх шуданаш. ана чихеле ки мебинед коржикҳои мо тайёр шуд. шумо низ метавонед барои наздикони худ ҳамин хел кулчақанд яъне коржик тайёр кунед. умедворам ба ҳама писанд меояд. ва чихеле ки дидед аз як дона тухм ва хеле маҳсулоти кам ба дастрас 3 лалии тафтон ҳамин хел коржик ё ин ки кулчақанд тайёр шуд. хушхабар ҳамин аст ки ба ёдатон агар бошаду видеоҳои маро дида бошед, ман дар яке аз видеоҳоям гуфта будам ки вақте ки ман документ споридам, документҳои ман отказ омад ва ман аз нав документ споридам барои гирифтани гражданствои российский. ва худо ба шукр, шукронаи худованди ягона мекунам ки ҷавоби документҳои ман ин дафъа омад ва қабул шудааст. хеле ман хурсандам ва хостам ин хурсандиамро ба шумо низ расонам. ва маслиҳати ман барои блогерзанон, яъне блогерзаноне ки нав канал кушоданд ва мехоҳанд ки канали дуюми худро кушоянд, албатта бо дигар номер кушоед. барои он ки чихеле ки медонед ман ду канал дорам ва ҳар ду каналамро ба як номер кушодам ва ҳозир наметавонам монетизатсияшро гирон кунам.